ассалому алайкум тамошобинони азизу арҷманд. Нашри барномаи иттилоотии ахборро мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзуратон мегардонем. имрӯз дар шаҳри Душанбе ҷаласаи шӯрои сарони давлатҳои аъзои созмони ҳамкории Шанхай ки ба 20-мин солгарди таъсиси созмони ҳамкории Шанхай бахшида шудааст, баргузор гардид. дар саммити сарони кишварҳои аъзои созмони ҳамкории Шанхай дар Душанбе сарвазири ҷумҳурии Ҳиндустон Нарендра Моди ба тариқи видеоконференсия президенти ҷумҳурии Қазоқистон Қосим Жомарт Токаев, раиси ҷумҳурии мардумии Чин Си Ҷинпин ба тариқи видеоконференсия президенти ҷумҳурии Қирғизистон Содир Жапаров, сарвазири ҷумҳурии исломии Покистон Имрон Хон, президенти Федератсияи Россия Владимир Путин ба тариқи видеоконференсия ва президенти ҷумҳурии Узбекистон Шавкат Мирзиёев, сарони давлатҳои нозир дар созмони ҳамкории Шанхай, президенти ҷумҳурии Беларус Александр Лукашенко, президенти ҷумҳурии Исломии Эрон Иброҳим Раисӣ ва президенти Муғулистон Ухнаигин Хурелсух ба тариқи видеоконференсия президенти Туркманистон Гурбонгулӣ Бердимуҳамедов ба ҳайси меҳмони фахрӣ, инчунин дабири кулли созмони ҳамкории Шанхай Владимир Норов ва директори кумитаи иҷроияи сохтори минтақавии зидди террористии созмони ҳамкории Шанхай Ҷумъахон Қиёсов иштирок намуданд. дар ҷаласа тариқи видеоконференсия инчунин дабири кулли созмони Милали Муттаҳид ва роҳбарони созмонҳои минтақавӣ, иттиҳоди давлатҳои мустақил, созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ, машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё, созмони ҳамкории иқтисодӣ, иттиҳоди иқтисодии Евроазия иштирок карданд. дар ҷараёни саммити ҷашнӣ натиҷаҳои асосии фаъолияти созмони ҳамкории Шанхай дар тӯли 20 сол вазъ ва дурнамои ҳамкории бисёрҷониба дар доираи созмон баррасӣ шуд. сарони давлатҳо оид ба масъалаҳои мубрами ҳамкории минтақавӣ ва байналмилалӣ мубодилаи ҳамаҷонибаи афкор намуда, иқдомҳои муштаракро дар доираи созмони ҳамкории Шанхай баҳри рафъи оқибатҳои буҳроне ки аз бемории навъи коронавирус ба вуҷуд омадааст баррасӣ намуданд. аз рӯи натиҷаҳои саммити созмони ҳамкории Шанхай дар Душанбе сарони давлатҳои аъзои созмони ҳамкории Шанхай дар бораи оғози раванди қабули ҷумҳурии исломии Эрон ба ҳайси давлати аъзои комилҳуқуқи созмони ҳамкории Шанхай ва додани мақоми шарикии муколама ба ҷумҳурии Мисри Арабӣ, давлати Қатар ва шоигарии Арабистони Саудӣ қабул намуданд. сарони давлатҳои аъзо ҳамчунин дар бораи дабири кулли нави созмони ҳамкории Шанхай ва директори кумитаи сохтори минтақавии зидди террористии созмони ҳамкории Шанхай қарор қабул намуданд. дар поёни ҷаласа бори аввал дар таърихи созмони ҳамкории Шанхай суруди созмон ки бо ташаббуси президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон пешниҳод ва мувофиқа шудааст, садо дод. аз рӯи натиҷаҳои саммити таърихии созмони ҳамкории Шанхай эъломияи душанбегии 20-солагии созмони ҳамкории Шанхай наздик ба 30 қарор қабул карда шуд. имрӯз ҳамчунин таҳти раёсати президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон нахустин вохӯрии сарони кишварҳои созмони ҳамкории Шанхай ва созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ баргузор гардид. зимни мулоқот сарони кишварҳои созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ мубодилаи афкори муфассал роҷеъ ба вазъ дар Афғонистон анҷом дода шуданд. шоми 16 сентябр дар Бӯстонсарои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ифтихори сарони давлатҳои аъзои созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ ва созмони ҳамкории Шанхай, инчунин меҳмонони фахрии ин чорабиниҳо ки барои иштирок дар ҷаласаи шӯрои амнияти дастҷамъии созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ ва ҷаласаи шӯрои сарони давлатҳои аъзои созмони ҳамкории Шанхай дар Тоҷикистон қарор доранд, зиёфати ғайрирасмӣ оростанд. сайру гашти меҳмонон дар фазои басо гарму самимӣ ва дӯстиву бародарӣ ҷараён гирифт. гузориши хабарнигорони мо. шоми рӯзи 16 сентябр дар Бӯстонсарои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ифтихори сарони давлатҳои аъзои созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ
و سازمان همکاری شانگهای اینچنین مهمانان فخری که برای اشتراک در جلسه شورای امنیت دستجمعی سازمان عهدنامه امنیت دستجمعی و جلسه شورای سران دولت‌های اعضای سازمان همکاری شانگهای در تاجیکستان قرار دارند، ضیافت غیر رسمی آراستند که با فضای گرم و صمیمی‌اش به یک محفل شام دوستی تبدیل یافت. این چهاربینی به جشن تاریخی 30 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان، 20 سالگی تأسیس یابی سازمان همکاری شانگهای و سال ریاست تاجیکستان در سازمان عهدنامه امنیت دستجمعی راست آمد. مورد ذکر خاص است که پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان یکی از اولین بنیادگذار و تشبسکار اساسی تأسیس یابی سازمان همکاری شانگهای می باشند. پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در یکجایی با مهمانان عالی مقام تاجیکستان، پرزیدنت جمهوری بلاروس الکساندر لوکاشنکو، پرزیدنت جمهوری ازبکستان شوکت میرزیویف، پرزیدنت جمهوری قزاقستان قاسم جومرت توکایف، سروزیر جمهوری ارمنستان نیکول پاشینیان، سروزیر جمهوری اسلامی پاکستان عمران خان، پرزیدنت جمهوری قرغیزستان صدیر ژاپاروف و دیگر مهمانان در بستانسرای حکومت جمهوری تاجیکستان به سیر و گشت شامگاهی برآمدند. سیر و گشت مهمانان در فضای بسا گرم و صمیمی و دوستی و برادری جریان گرفت. آنها از طبیعت سبز و هوای تازه تاجیکستان آفتابی حلاوت برده از نمایشگاه نعمت‌های طبیعی دیار بیشتاسای ما بازدید کردند. در نمایشگاه ده‌ها نمود میوه‌های تر و تازه تاجیکستان، نوع‌های گوناگون پالزی‌ها، میوه‌های از لحاظ طعم و صفت به همتا به مثل انگور و میوه‌های دانه‌دار، خشک میوه‌های با صفت از قبیل مغز و بادام، مویز و پیسته و میوه‌های سیتروسی به معرض گذاشته شده بود و مهمانان عالی قدر به هر یک محصولاتی به نمایش گذاشته شده و نمودهای گوناگون طعام‌های ملی ما توجه زیاد ظاهر نموده طعمشان را آزمودند و به صفت مزه هر یک محصولات بهای بلند دادند. طوری اثنای شناسایی تاکید کرده شد محصولات باغ و تاک‌پروران تاجیکستان و خشک میوه‌ها که شام امروز نمودهای گوناگون آنها به نمایش گذاشته شد اکثرا محصولات صادراتی به حساب رفته. کشور ما آماده است با دولت‌های هوسمند اعضای سازمان عهدنامه امنیت دستجمعی، سازمان همکاری شانگهای و دیگر کشورها جهت تامین محصولات خوشصفت کشاورزی همکاری نماید. واقعا هم تاجیکستان کشور آفتابرویه و دارای نعمت‌های بی‌بهای طبیعی بوده. محصولات از لحاظ اکولوژی تازه و خوشصفت دارد و در جهان با میوه و سبزوات اعلی صفت، خشک میوه‌ها و طعام‌های لذیذ ملی شهرت به اندازه کسب نموده است. مهمان نوازی عنعنوی تاجیکان از قدیم خصوصیت‌های خاص دوستانه و صمیمیت بلند داشته. تاجیکستان در عالم همچنین با طعام‌های خوش لذت ملی معروف است. توسط برگزاری چهاربینی‌های گوناگون برای شناس کردن با مهمان نوازی تاجیکانه، تاریخ و فرهنگ، مدنیت بای ملت تمدن‌آفر، معرفی امکانات‌های فراخ سیاحی، هنرهای قدیمه مردمی و جلب شماره زیادی سیاحان خارجی تدبیرهای سودمند اندیشیده می شود. در بستانسرای شهری سران دولت‌ها همچنین به درختان میوه‌دهنده و سایه افکن و آرایشی باغچه حدود قرارگاه که اکثرش از جانب خود پرزیدنت مملکت محترم امامعلی رحمان از خارج مملکت وارد و شنانده شده است توجه خاص ظاهر نمودند. تاکید کردن به مورد است که پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان که افتخار دولت و ملت ما می باشند عادت‌های عالی مهمان نوازی تاجیکانه دارند و بر رسم و آیین‌های مهمان نوازی مردممان به اندازه ارج می‌گذارند. پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان با عنعنه‌های عالی مهمان نوازی تاجیکانه محبوبیت خاصه داشته هر یک مهمان تاجیکستان را صمیمانه پذیرایی می‌نمایند. سران دولت‌ها و دیگر مهمانان فخری از مهمان نوازی گرم عنعنوی تاجیکی که از جانب پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان ظاهر شد قناعتمند گردیدند و بار دیگر به امکانات و ذخیره‌های فراوان کشور ما در سمت استحصال میوه و سبزوات خوشصفت از نزدیک شناس شدند. مهمانان عالی قدر با احساس بلند به طبیعت زیبای تاجیکستان و طعام‌های ملی و مهمانداری تاجیکی شیفته بودن خود را ابراز داشتند. امروز در قصر ملت اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان با پرزیدنت ترکمنستان گوربانگولی бердимуҳамедов که همچون مهمان فخری در جلسه شورای سران دولت‌های اعضای سازمان همکاری شانگهای شرکت می‌ورزد ملاقات کردند.
дар вохӯрии ҳолат ва дурнамои муносибатҳои ҳамкории тоҷикистону туркманистон мавриди баррасӣ қарор дода шуд. Президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид намуданд, ки тавофуқоти дар ҷараёни гуфтушунидҳои дуҷониба ҳосил шуда ба таҳкими минбаъдаи муносибатҳои дӯстӣ ва ҳамкории кишварҳои мо хизмат хоҳанд кард. ҷонибҳо зимни вохӯрии самимӣ масъалаи рушду густариши робитаҳоро дар соҳаҳои ояндадори саноат, кишоварзӣ, нақлиёту боркашонӣ, истифодаи бандарҳои обии Туркманистон барои боркашонии Тоҷикистон ва тавсеяи ҳамкориро дар бахши фарҳангию гуманитарӣ муҳокима намуданд. зимни баррасӣ масоили амнияти минтақавӣ, вазъи сиёсию низомии Афғонистони ҳамсоя муҳокима карда шуд. Сарони ду давлат хостори ҳарчи зудтар бо роҳи мусолиматомез ҳал кардани қазияи ин кишвари ҷангзада шуданд. дар мулоқот ҳамчунин вобаста ба дигар масъалаҳои мубрами ҷомеаи ҷаҳонӣ ва минтақа табодули афкор сурат гирифт. имрӯз сафари кории президенти ҷумҳурии Беларус муҳтарам Александр Лукашенко ба Тоҷикистон анҷом ёфт. Александр Лукашенко дар ҷараёни шӯрои амнияти дастаҷамъии созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ ва ҷаласаи шӯрои сарони давлатҳои аъзои созмони ҳамкории Шанхай иштирок намуданд. дар фурудгоҳи байналмилалии душанбе меҳмони олиқадр президенти ҷумҳурии Беларус Александр Лукашенкоро сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Қоҳир Расулзода ва дигар шахсони расмӣ гусел намуданд. имрӯз сафари кории президенти Туркманистон Гурбангулӣ Бердимуҳаммедов ба Тоҷикистон ҷиҳати иштирок дар ҷаласаи шӯрои сарони давлатҳои аъзои созмони ҳамкории Шанхай анҷом ёфт. дар фурудгоҳи байналмилалӣ меҳмони олимақом президенти Туркманистон Гурбангулӣ Бердимуҳаммедовро сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Қоҳир Расулзода ва дигар шахсони расмӣ гусел намуданд. бо мақсади дар сатҳи баланд инъикос намудани ҷаласаи шӯрои сарони давлатҳои аъзои созмони ҳамкории Шанхай дар китобхонаи миллӣ маркази матбуотии ҷаласаи шӯрои сарони давлатҳои аъзои созмони ҳамкории Шанхай таъсис дода шудааст. вобаста ба имкониятҳои фароҳамгардида дар ин маркази матбуотӣ ҳамкоронамон гузориш таҳия намуданд, ки манзуратон гардонда мешавад. зиёда аз 500 нафар намояндагони воситаҳои ахбори омма ки ин шабу рӯз хабару гузоришҳои таҳия кардаашон дар сархати расонаҳои ҷаҳон қарор дорад, сабту танзими маводро дар маркази матбуоти ҷаласаи шӯрои сарони кишварҳои созмони ҳамкории Шанхай ба анҷом мерасонанд. компютерҳои пайваст бо интернет, 3 монитор барои мустақиман тамошо кардани рафти баргузории ҷаласаҳо ва дигар шароити зарурӣ ҷиҳати анҷом додани рисолати касбӣ ба хабарнигорон фароҳам оварда шудааст. намояндагони воситаҳои ахбори омма қабл аз ҳама ба омодагии намунавии ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати дар сатҳи баланд гузарондани ҷаласаи шӯрои сарони давлатҳои аъзои созмони ҳамкории Шанхай мароғ зоҳир намуданд. ин бори дигар собит намуд, ки Тоҷикистон чун давлати ташаббускор дар самти ба ҳам овардани сарони давлатҳо, созмонҳо ва халқиятҳои гуногуну тарғиби зиндагии шоиста ташаббускор буда, дар созмон чун давлати соҳибистиқлол мавқеъ устувор дорад. албатта муҳимтарин омиле ки нуфузи Тоҷикистонро дар созмонҳои байналмилалӣ махсусан дар созмони ҳамкории Шанхай нишон медиҳад, ин истиқлолияти комили сиёсии Тоҷикистон ва ба ваҳдати миллӣ расидани ин миллати бо фарҳангу аз тамаддуни бисёр олӣ бархурдор ба ҳисоб меравад ва ҷои хурсандию сарфарозии тамоми тоҷикони ҷаҳон аст, ки имрӯз ин кишвар ба як давлати рӯ ба инкишоф мутараққӣ гулгулшукуфон аз нигоҳи амният таъмин табдил ёфта истодааст ва ҳамаи ин аз ҳамон баракати истиқлолият, аз баракати ваҳдати миллӣ, аз ҳамоиши миллӣ, аз иттиҳоди ин миллат паём медиҳад.
намояндагони воситаҳои ахбори омма тавонистанд дар се толори барҳаво бо истифода аз бештар 300 компютер, 3 монитори калон ва дигар имкониятҳо дар бораи рафти ҷаласа ба таври саривақтӣ маълумот пайдо кунанд ва дар ҳамин ҷо танзиму пешниҳоди ҷомеаи ҷаҳон намоянд. мо хело ҳам хурсанд ҳастем ки ҷаласаи навбатии шӯрои сарони давлатҳои узви созмони ҳамкории Шанхай дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе баргузор гардидааст. барои мо шароитҳое ки дар ин ҷо муҳайё гардиданд бисёр ҳам дар сатҳи баланд қарор доранд, ҳам суръати интернет нағз кор мекунад. Шароитҳои дигаре ки барои тамоми рӯзноманигороне ки аз ҳамаи давлатҳои аъзои созмони ҳамкории Шанхай инчунин аз дигар давлатҳо дар ин ҷамъомати бузург ҷамъ омадаанд, ҳамаи шароитҳо хело ҳам хуб аст, барои мо хело ҳам писанд аст. дар ҷаласаи шӯрои сарони давлатҳои аъзои созмони ҳамкории Шанхай ки таҳти раёсати асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар кохи Наврӯз баргузор гардид, диққати хабарнигоронро қабл аз ҳама таваҷҷӯҳ кардани меҳмонони олиқадр ба таъриху тамаддун ва фарҳанги оламшумули миллати тоҷик ҷалб намуд. Как всегда, Таджикистан имеет удивлять не только гостей на всех саммитах, но и журналистов, свою подготовку, свое старание для того, чтобы не только работать, еще отдыхать и получить полноценный пакет информации о происходящем. Я на самом деле очень доволен тем, как вы готовились к этим мероприятиям. Я не раз был в вашей стране и могу с уверенностью сказать, что у вас получается принимать крупномасштабные мероприятия мирового уровня. ёдовар бояд шуд ки то соли 1999 ин созмони мӯтабар ҳамчун панҷгонаи Шанхай амал мекард ва моҳи июни соли 2000 дар Тоҷикистон ба он номи форуми Шанхай дода шуд. дар ҳамин ҷаласаи дар Тоҷикистон баргузор шуда соли 2000 ғояҳои бунёдии ҳадафҳо, вазифаҳо ва самтҳои асосии фаъолияти ин созмони имрӯз бо нуфуз гузошта шуд. дар заминаи эъломияи дар Душанбе имзо шуда 15 июни соли 2001 дар асоси таҷрибаи дар доираи панҷгонаи Шанхай андохта шуда эъломия дар бораи таъсиси созмони ҳамкории Шанхай ба имзо расид. чорабинии ҷашнӣ ё натиҷагирӣ аз 20 соли фаъолияту мушаххаскунии нақшаҳои оянда низ дар Тоҷикистон баргузор гардид. нақши ҳукумати кишвари мо дар таъсиси ин созмон ва ҳамзамон дар пешбурди фаъолияти ин созмон калидӣ аст, муҳим аст ва тамоми шарикони стратегии ин ҳамкории Шанхай ба Тоҷикистон ҳамчун як симои таъсисдиҳандаи ин созмони бо нуфузи сиёсӣ ва ҳамзамон як ибтикоркунанда дар ҷодаи амнияти сиёсии минтақа нигоҳ мекунанд. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар доираи раёсати худ дар ҷаласаҳои ду созмони бонуфуз, созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ ва созмони ҳамкории Шанхай диққати сарони давлатҳо, созмонҳо ва ташкилотҳои байналмилалиро ба таҳкими равобити дӯстона, равнақ додани ҳамкориҳои иқтисодӣ, заминагузорӣ кардан барои беҳтаршавии сатҳи зиндагии мардуми сайёра ва таҳким бахшидани равобити муштарак ҷалб намуданд. нуфузи ин созмон ки дар дунё маъмул ҳаст албатта ба мушкилоти имрӯзаи минтақа бетаъсир намемонад ва проблемаҳои имрӯза ба андозаи ҳаллу фасл мешаванд ва Тоҷикистон тавонист дар ин ҷаласа ҳамчун як симои ниҳоят калидӣ баромад намояд ки ҳам дурнамои минбаъдаи созмони ҳамкории Шанхай, ҳам дурнамои сиёсати хориҷии худи ҳукумати Тоҷикистонро муайян намуд ки ин дар ҷодаи сиёсат қадамҳои ниҳоят устуворе дар муаррифии миллат ва инкишофу пешбурди миллат ва ҳамзамон дар таъмини амнияти миллат аст. истиқлоли давлатӣ имкон дод ки Тоҷикистон дар ҳалли мушкилоти гуногуни сайёра ва таъсис додани созмонҳои бонуфуз нақши асосӣ гузошта, тадриҷан дар арсаи байналмилалӣ ҳамчун давлати ташаббускор мақоми шоистаро соҳиб шавад. натиҷаҳое ки дар ҷаласаҳои таҳти раёсати Тоҷикистон баргузоршудаи созмони ҳамкории Шанхай ба даст омаданд, самти фаъолияти минбаъдаи созмонро мушаххас намуд. наврӯзсиёҳи азизулло, Муҳаммад Саиди Камол, ахбор.
дар шаҳри душанбе ҷаласаи шӯрои сарони давлатҳои узви созмони ҳамкории шанхай оғоз гардида дар доираи имконоти фароҳамоварда дар маркази матбуот хабарнигорони ватаниву хориҷӣ ҷараёни баргузориро инъикос карда истоданд. барои инъикоси ҷараёни ҷаласаи шӯрои сарони давлатҳои узви созмони ҳамкории шанхай дар маркази матбуот воқеъ дар китобхонаи миллӣ шароиту имконоти мусоид фароҳам оварда шудааст. хабарнигорони дохиливу хориҷӣ ин лаҳзаҳо бо истифода аз воситаҳои муҳиму муосири иттилоърасонӣ баргузории ҷаласаи шӯрои сарони давлатҳои узви созмони ҳамкории шанхайро пайгирӣ намуда саривақт дар бонуфузтарин расонаҳои ҷаҳонӣ рафти ин чорабинии муҳими сиёсиро инъикос карда истоданд. дар нишасти сарони кишварҳои узви созмони ҳамкории шанхай дар душанбе натиҷаҳои асосии фаъолияти созмони ҳамкории шанхай дар тӯли 20 сол вазъ ва дурнамои ҳамкории бисёрҷониба дар доираи созмон баррасӣ гардид. сарони давлатҳо оид ба масъалаҳои мубрами ҳамкории минтақавӣ ва байналмилалӣ мубодилаи ҳамаҷонибаи афкор намуда иқдомҳои муштаракро дар доираи созмони ҳамкории шанхай баҳри рафъи оқибатҳои буҳроне ки аз бемории сироятии нави коронавирус ба вуҷуд омадааст баррасӣ карданд. ҷаласаи шӯрои сарони давлатҳои узви созмони ҳамкории шанхайро хабарнигорони ватаниву хориҷӣ ки шумори онҳо беш аз 500 нафар аст дар сатҳи баланд инъикос намуда нақши президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро ки яке аз аввалин бунёдгузорон ва ташаббускори асосии таъсисёбии созмони ҳамкории шанхай мебошанд дар ташаккул ва рушди созмони ҳамкории шанхай муассир арзёбӣ намуданд. Манучери Сулаймон, Хуршеди Ҳусейн, Ахбор. дар фазои суботи пойдор ва иттиҳоду дӯстӣ баргузор шудани ҷаласаи шӯрои сарони давлатҳои аъзои созмони ҳамкории шанхайро хабарнигорони ватанию хориҷӣ дар маркази матбуотӣ ки дар толои барҳавои китобхонаи миллии Тоҷикистон ҷойгир шудааст мустақиман тамошо намуданд. дар асоси узвият дар созмони ҳамкории шанхай ки платформаи фарроғ ва боэътимоди кишварҳои аъзо дар минтақа ва ҷаҳон аст, ҷумҳурии Тоҷикистон умумияти ҳадафҳоро дар доираи дӯстию эътимод ва ҳамкории судманд ба монанди тиҷорату иқтисод, сармоягузорӣ ва иҷтимоиётро пешбарӣ намуд. зеро соли 2021 соли раёсати Тоҷикистон дар созмони ҳамкории шанхай аст. боиси таъкид аст ки маркази матбуоти ҷаласаи шӯрои сарони давлатҳои аъзои созмони ҳамкории шанхай бо тамоми шароити технологиву коммуникатсионӣ таъмин буда хабарнигорон барои оҷилан пахш намудани гузоришу хабар аз раванди ҷаласа дар расонаҳои гуногуни ҷаҳонӣ имконияти васеъ доранд. ман бори аввал ба Тоҷикистон соли 2002 омада будам. аз он вақт то имрӯз пойтахти Тоҷикистон ба таври куллӣ симои худро дигар кардааст. душанбе шаҳри хеле зебо ва тоҷикон мардуми меҳмоннавози сатҳи олиянд. дар маркази матбуотӣ бошад тамоми шароиту хизматрасонӣ барои намояндагони воситаҳои ахбори омма фароҳам аст. ҳамкасбони мо низ хеле меҳрубон ва самимиянд. мо бовар дорем ки натиҷаҳои ҷаласаи шӯрои сарони давлатҳои аъзои созмони ҳамкории шанхай дар ҳалли аксари масъалаҳои муҳими минтақавию ҷаҳонӣ махсусан ҳалли қазияи Афғонистон нақши калидӣ медозад. созмони ҳамкории шанхай яке аз созмонҳои бонуфузи байналхалқӣ аст. он зиёда аз 43% аҳолии кураи заминро дар бар гирифта ба яке аз созмонҳои бонуфузи байналмилалии намунаи нав ба сохтори нодири минтақавӣ мубаддал гаштааст. дар рӯзномаи ҷаласаи шӯрои сарони давлатҳои аъзои созмони ҳамкории шанхай дастовардҳои созмон дар тӯли 20 сол ва масъалаҳои такмили минбаъдаи фаъолияти созмони ҳамкории шанхай мавриди муҳокима қарор дода шуда аз рӯи масоили муҳими минтақавию ҷаҳонӣ табодули афкор карда шуд ки ҷараёни онро намояндагони маъруфтарин нашрияҳо, ширкатҳои радиоиву телевизионӣ бо таваҷҷӯҳи хос тамошо карданд ва барои инъикоси фаврии он гузоришу хабар ва мусоҳиба бо коршиносонро тавассути расонаҳои ҷаҳонӣ пахш намуданд. Зульфия Раҳимзода, Собири Абдурозиқ, Наврӯзшоҳи Азизулло, Ахбор. ҷараёни баргузории ҷаласаи шӯрои сарони давлатҳои аъзои созмони ҳамкории шанхайро дар маркази матбуотии ҷаласаи шӯрои сарони давлатҳои аъзои созмони ҳамкории шанхай ки дар китобхонаи миллии Тоҷикистон таъсис дода шудааст, хабарнигорони дохил ва хориҷи мамлакат тавассути монитори калон мустақиман тамошо намуданд. созмони ҳамкории шанхай яке аз созмонҳои бонуфузи байналхалқӣ буда давлатҳои он манфиатдор ба ҳифзи субот ва амният чӣ дар дохили кишварҳои хеш ва чӣ берун аз марзҳои худ ҳастанд. бинобар ин онҳо дар иҷрои вазифаҳои гуногун аз қабили пешбурди ҳалли масоили иҷтимоию иқтисодӣ ва ҳамкориҳои муштарак алайҳи таҳдидҳо дар мавҷудияти онҳо манфиат доранд. Организация превосходная, на мой взгляд. Все очень четко сработано. Город красивый, украшенный цветами. Видно, что
очень готовились и старались, но самое главное, это, наверное, приветливые люди, а к этому готовятся веками. Это просто характер людей, он очень располагает любого человека, который приезжает на мероприятие, по-моему. Все очень комфортно и удобно. По-моему, никто из журналистов не остался голодным и без кофе. Все очень хорошо работает, безупречная связь. Первый раз в Таджикистане. хабарнигорони хориҷи мамлакат аз шароити фароҳам омада ва таъмини технологияи муосиру интернети босуръат ки барои сари вақт пахш кардани гузоришу хабар оид ба раванди ҷаласаи шӯрои сарони давлатҳои аъзои созмони ҳамкории шанхай мусоидат намуд изҳори қаноатмандӣ намуданд. пойтахти мамлакат шаҳри душанбе макони баргузории чорабиниҳои минтақавӣ ва сатҳи байналмилалӣ гардидааст. намояндагони васоити ахбори кишварҳои ҷаҳон дар шаҳри душанбе ҷаласаи шӯрои сарони давлатҳои аъзои созмони ҳамкории шанхайро инъикос менамоянд. ин шабу рӯз тоҷикистон дар маркази таваҷҷӯҳи оламиён қарор дорад. В пресс-центре, вы знаете, все замечательно. Собственно, технически есть все условия для журналистов, чтобы работать, чтобы смотреть. То есть экран, трансляция, компьютеры, возможность подзарядить телефон. А что еще нужно журналисту, правильно? То есть, чтобы были все условия для того, чтобы он, собственно, творил свое журналистское искусство. бояд таъкид намуд ки ҳамаи аъзоёни созмон ҷонибдори тақвият ва густариши ҳамкориҳои гуногунҷанба махсусан иқтисодии ин созмон мебошанд ва хуб мефаҳманд ки танҳо кӯшишҳои якҷоя метавонанд ин созмонро ба созмони байналхалқии пешбари ҷаҳонӣ табдил диҳанд. хуршедаи наҷмиддин, маъруфи абдулло, душанбе ахбор. таи ду рӯз аст ки пойтахти тоҷикистон шаҳри душанбе аз ду ҳамоиши сатҳи баланд мизбонӣ мекунад ва имрӯзҳо ҷумҳурии тоҷикистон дар сархати расонаҳои хабарии ҷаҳон қарор гирифтааст. бояд гуфт ки имрӯз дар кохи наврӯзи пойтахт ҷаласаи сарони кишварҳои созмони ҳамкориҳои шанхай баргузор гардид ки ҷараёни онро шабакаҳои бонуфузи телевизионии ҷаҳон ба таври васеъ инъикос намуданд. аз ҷумла шабакаи телевизионии алҷазираи давлати қатар бо ду забон, забони арабӣ ва англисӣ, шабакаи телевизионии BBC британияи кабир ки бо 28 забон барнома пахш мекунад, ин чорабиниро дар сатҳи баланд инъикос намуд. ҳамчунин шабакаи байналмилалии Russian Today бо забони русӣ ва забони арабӣ ва шабакаи телевизионии CCTV ҷумҳурии мардумии Чин, шабакаҳои телевизионии Покистон, аз ҷумла шабакаи бонуфузи хабарии Дунё Ньюс, шабакаҳои телевизионии Узбекистон, Қазоқистон, Қирғизистон ва шабакаи маъруфи Ирнаи ҷумҳурии Исламии Эрон ҷараёни ин ҳамоишро дар сатҳи баланд инъикос намуданд ва бояд гуфт ки дар маркази матбуот барои хабарнигорон тамоми имконияту шароитҳо фароҳам оварда шудааст. рафти баргузории ин ҳамоиш бо 3 забон аз ҷумла бо забонҳои русӣ, англисӣ ва чинӣ тарҷума мешавад ки кори хабарнигоронро осон намудааст. ҳамчунин 3 монитори калонҳаҷм ки дар толори маркази матбуот насб шудааст кори хабарнигоронро осон намуда ва хабарнигорон имкон пайдо карданд ки саривақт хабару гузоришҳоро аз ҷараёни баргузории ҳамоиши мазкур тариқи шабакаҳои телевизионии худ пахш карда бошанд. лозим ба зикр хос аст ки кохи наврӯзи тоҷикистон ки чанде пеш аниқтар аз 21 июни соли 2019 дар пойтахти ҷумҳурии мардумии Чин шаҳри Пекин ба унвони 8 мӯъҷизаи созмони ҳамкориҳои Шанхай ворид карда шуд, дар гузоришҳои шабакаҳои телевизионӣ махсус таъкид гардид. ҳанӯз 21 июни соли 2019 дар пойтахти ҷумҳурии мардумии Чин шаҳри Пекин дар рӯзи таъсисёбии созмони ҳамкориҳои Шанхай лоиҳаи иқтидори сайёҳии кишварҳои аъзои созмон таҳти унвони 8 мӯъҷизаи созмони ҳамкории Шанхай ки дар ҳамкорӣ бо давлатҳои аъзо роҳандозӣ гардида буд аз ҷониби котиботи созмони ҳамкории Шанхай муаррифӣ карда шуд. лоиҳаи 8 мӯъҷизаи созмони ҳамкориҳои Шанхай ин силсилаи муаррифии иқтидорҳои сайёҳии ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. мақсади асосии он муаррифии мӯъҷизаҳои миллии 8 давлати аъзо маҳсули эъҷози фарҳангӣ ва сайёҳии мардумони минтақаи созмони ҳамкории Шанхай ба ҷаҳониён мебошад ва ин нуқтаро маҳз шабакаҳои телевизионӣ қайд карданд. имрӯзҳо кохи наврӯз ки яке аз маконҳои асосии ташрифи сайёҳон ба шумор рафта ганҷинаи муҳими шаҳри Душанбе мебошад. бинандагони гиромӣ оиди баргузории ин чорабинии сатҳи баланд дар нашрҳои баъдӣ низ маълумоти муфассал манзур хоҳем кард. вобаста ба ҷараёни баргузории саммити шӯрои сарони давлатҳои созмони ҳамкории Шанхай ҳамкорамон Садриддини Сироҷиддин имкон дорад бо хабарнигори шабакаи телевизионии Мир Елена Ширияева ҳамсӯҳбат шавад. марҳамат Садриддин.
баргузории ҷаласаи шӯрои сарони давлатҳои аъзои созмони ҳамкории шанхай тавассути расонаҳои хабарии аксар кишвари олам хоса кишварҳои узви созмони ҳамкории шанхай ба таври хабар ва гузориш ҳамчунин муфассал пешниҳод гардида истодааст. зеро дар китобхонаи миллии тоҷикистон барои хабарнигорон маркази матбуотӣ таъсис дода шуда дар он шароити беҳтарин фароҳам мебошад. аз ин имконият хабарнигорони воситаҳои ахбори омма самаранок истифода бурда бо таҳияи мавод сокинони сайёраро аз ҷараёни баргузории шӯрои сарони давлатҳои аъзои созмони ҳамкории шанхай огоҳ намуда истодаанд. ҳоло мо имкон дорем доир ба баргузории ин ҷаласаи сатҳи баланд бо намояндаи шабакаи МИР Елена Ширяева ҳамсуҳбат шуда бошем. Здравствуйте, скажите, пожалуйста, как вам обстановка в пресс-центре? Вы знаете, главное для журналиста, чтобы был компьютер, интернет, пресс-центр, где он мог бы работать, и хороший кофе для того, чтобы взбодриться перед ранними эфирами. И здесь, конечно, все есть. Очень комфортно работать, все предоставляют, на все вопросы отвечают. То есть мы чувствуем такое неравнодушие и такое большое, хорошее гостеприимство по отношению к журналистам, которые приехали в Душанбе. Ваше мнение о подготовке к этим мероприятиям и проведении данного саммита? Все происходит очень гладко. У нас есть программа мероприятий. Мы понимаем, кто будет, с какой стороны, какие делегации приезжают. С нами очень плотно работает пресс-служба. И, в общем, все происходит очень хорошо. И поэтому никаких проблем. Мы можем спокойно работать, выходить в прямой эфир, делать сюжеты и рассказывать о такой прекрасной столице. А вы подготовили уже репортаж? Мы здесь уже со вторника, прилетели 14 числа, то есть в Душанбе мы уже 4-й день. За это время мы уже несколько раз выходили в прямые эфиры, перегоняли материал в Москву, делали сюжеты. Спокойно могли отправить, да? Да, спокойно могли отправить, здесь есть интернет, есть все условия, поэтому никаких проблем технических не было. Ваши впечатления о нашей стране? Знаете, в Душанбе я уже второй раз. Первый раз приезжала 1,5 года назад снимать здесь у вас выборы, когда происходили. Поэтому впечатления только положительные. Очень тепло, жарко. Сейчас в Москве холодно, уже наступила осень, а здесь можно продлить себе лето. Ну и к тому же восточное гостеприимство. Нас везде кормят, поят, чайные церемонии устраивают, приемы. Поэтому мы чувствуем себя просто вот как в большой семье. Спасибо вам еще раз. Добро пожаловать в наш солнечный Таджикистан. Удачи. Спасибо большое. тоҷикистон яке аз давлатҳои таъсисдиҳанда ва иштирокчии фаъоли созмони ҳамкории шанхай мебошад. дар давраи раёсат дар созмони ҳамкории шанхай аз ҷониби пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон рамзи 20-солагии таъсиси созмони ҳамкории шанхай тасдиқ карда шуда. торномаи расмии раёсати тоҷикистон дар созмони ҳамкории шанхай бо 4 забон тоҷикӣ, русӣ, чинӣ ва англисӣ фаъол гардид. غیر از این در مملکت مرکز دوستی و همکاری سازمان همکاری شانگهای تأسیس داده شد و تاجیکستان با شعار دوره ریاست خود یعنی 20 سال سازمان همکاری شانگهای همکاری بحری ثبات و شکوفایی در انکشاف سازمان نقشی فعال خواهد گذاشت. همکارمان معروف نظرزاده در این خصوص گزارش می‌دهد. امسال از تأسیسیابی سازمان همکاری شانگهای 20 سال پر می شود. بعد قبول دوره ریاست تاجیکستان در سازمان همکاری شانگهای از جانب اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان رمز 20 سالگی سازمان همکاری شانگهای تصدیق کرده شد. همچنین تارنامه رسمی ریاست تاجیکستان در سازمان همکاری شانگهای با 4 زبان تاجیکی، روسی، چینی و انگلیسی فعال گردیده مرکز دوستی و همکاری سازمان همکاری شانگهای تأسیس داده شد. جمهوری تاجیکستان سالهای 2008-2014 ریاست در سازمان همکاری شانگهای را به عهده داشت و سالهای ریاست خود را با موفقیت و در سطح بلند برگزار نمود و اینک جمهوری تاجیکستان سال 2021 در سال مهم و تاریخی یعنی 20 سالگی سازمان ریاست دارد. کارشناسان مسائل سیاسی کنسپسیای رئیسی تاجیکستان را در سازمان همکاری شانگهای برای رشد منبعدی این سازمان مهم و فرق کننده ارزیابی میکنند. شهر دوشنبه میزبان همایش تاریخی یعنی 20 سالگی سازمان همکاری شانگهای تحت ریاست پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان. تاجیکستان صاحب استقلال ما
боз дар сархати расонаҳои бонуфузи олам қарор гирифтааст. зеро барои инъикоси ин чорабинии сиёсӣ зиёда аз 500 нафар намояндагони васоити ахбори омма дар шаҳри Душанбе ҳузур доранд. маротибаи чорум аст ки ҷумҳурии Тоҷикистон дар созмони ҳамкории Шанхай ки аз рӯи нуфуз, захираҳои иқтисодӣ, демографӣ ва табиӣ бузургтарин созмон дар минтақа ва ҷаҳон ба ҳисоб меравад, раисӣ мекунад. ҷумҳурии Тоҷикистон барои созмони ҳамкории Шанхай яке аз иштирокчиёни фаъол ба шумор рафта, бо ташаббусҳои сулҳҷӯёна ва созандаи хиш дар фаъолияти ин созмон саҳмгузор аст. дар соли 2021 низ дар ин соли раёсати давлати мо дар созмони ҳамкории Шанхай дар назди роҳбарияти олии давлати мо ва тамоми аъзои созмони ҳамкории Шанхай боз ҳам баланд бардоштани сатҳу сифати некуаҳволии мардум, боз ҳам наздик намудани муносибатҳои байнидавлатии аъзои созмони ҳамкории Шанхай, саҳмгузорӣ дар танзими масъалаҳои хеле мураккаби минтақавӣ қарор гирифтаанд. давлати мо дар соли 2021 дар сатҳи хеле баланд раёсати хешро дар ин созмон анҷом хоҳад дод ва фаъолияти ин созмони бо нуфузи байналхалқӣ дар амри созандагӣ ва таъмини сулҳу суботи минтақа ва қабл аз ҳама кишварҳои аъзои ин созмон боз ҳам боло хоҳад рафт. ҷумҳурии Тоҷикистон аз кишварҳои таъсисдиҳанда ва иштирокчии фаъоли созмони ҳамкории Шанхай мебошад ки ин аз ҷониби ҳамаи давлатҳои аъзои созмон эътироф шудааст. дар ташаккули созмони ҳамкории Шанхай кишвари мо нақши фаъол дорад ва яке аз давлатҳои калидии ин созмон низ ба шумор меравад ва умед аст 20-солагии созмони ҳамкории Шанхай дар кишвари мо, яъне дар доираи раёсати Тоҷикистон, дар сатҳи баланд баргузор гардида барои рушди минбаъдаи ин созмон дар замони ҳассосу зудтағйирёбандаи ҷаҳон нишасти душанбегии сарони давлатҳои аъзо нақши калидӣ мебозад. бинандаҳои азизу арҷманд, ин буд барномаи иттилоотии ахбор. тансияту хонобод бошед.